سلام كمسك الختام. тавсияҳои як табиби тоҷик бар зидди коронавирус. ба номи иззати пок бо арзи салом ва адаб ва эҳтиром. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар ва хоҳари азизам, дар ин навор хостам тавсияҳои доктор Мирзоқул Ҳоҷиматовро ба шумо бихонам, чун ин тавсияҳо иншоаллоҳ пешгирӣ аз бемории коронавирус мешаванд. бо диққат гӯш бикунед ва наворро ба ёру дӯстонатон бифиристед. доктор Мирзоқул Ҳоҷиматов дар саҳифаи фейсбукии худ чунин менависад: коронавирус дар пардаи лӯҳобии бинӣ, гулӯ ва роҳҳои нафас инкишоф меёбад ва ҳангоми сухан кардан, атса задан ва сулфидан бо оби даҳону бинӣ ё балғам ба каси дигар сироят мекунад. миқдори оби вирусдоре ки аз даҳону бинии бемор берун меояд хеле кам ва ба чашм намудор набуданаш ҳам кофист ки инсон сироят ёбад. ба ин маънӣ ҳавои наму вирусолуде ки аз роҳи нафаси бемор ба пардаҳои лӯҳобии шахси солим мерасад сирояткунандаанд, зеро мавзеи воридшавии вирус ҳам пардаҳои лӯҳобии даҳон, бинӣ ва чашмҳои инсонанд. лекин дар ҳаво вирус зиёд намеистад ва бо нам ба рӯи ягон ҷисме таҳшин мешавад. болои миз, китоб, зарф, телефон, фарш, ҳар ҷои дару тиреза, девор, либосу палос, ҳар ҷои нақлиёт ва ғайра. дар сурати бо даст ламс кардани ин ҷисмҳои болояшон вирус буда, даст олудаи вирус мешавад ва фақат ҳангоми бо ин дастон расидан ба чашм, бинӣ ё лабу даҳон вирус ба ҷисми инсон ворид мешавад. манбаи вирус фақат каси бемор аст, вале зуд муайян кардани бемории нафаре ки бо ӯ лаҳзаи пеш аз наздик ҳамсӯҳбат шудед ё нафари номаълуме ки шояд ба ҷисми атсазада ё оби даҳонаш чакида аст ғайриимкон аст, зеро аломатҳои беморӣ фақат баъди 2 ё 14 рӯз, одатан то 1 ҳафтаи сироят ёфтан пайдо мешаванд ва гоҳо ба ҳадде кам ки аҳамият ҳам намедиҳед. вирус дар болои ҷисмҳо то 2 шабонарӯз зинда боқӣ мемонад, вале шуои офтоб яъне нури офтоб онро таи чанд дақиқа нобуд мекунад. оби хлордор ва алкули аз 65 дараҷа боло яъне спирти аз 65 дараҷа боло низ зуд вирусро безарар мекунанд. манзури муаллиф бо оби хлордор ё бо спирт шустани дастҳо мебошад, на нӯшидани спирт, чун нӯшидани спирт ин гуноҳи кабира мебошад ки имони шуморо месӯзонад. муаллиф давом дода менависад: бо собун ё хокаҳои ҷомашӯӣ шустани ҷисмҳои олудашуда ва дастон низ кифоя аст ки аз вирус тоза шаванд. сачоқу рӯймолчаи дастиро иловатан бо утии гарм бояд безарар кард, яъне бо дарзмол онро аз вирусҳо безарар кард. агар кас аз хонаю ҳавлии хеш берун наравад, меҳмон қабул накунад, эҳтимоли бо ҳаво, оби турба, ғизо, сими ноқили барқ ё телефон сироят шудан вуҷуд надорад. тамоми чораҳои карантинӣ ва зидди эпидемӣ ба риояи ҳамин навиштаҳои боло равона шудааст. агар фаразан худи ҳамин рӯз тамоми инсонҳои рӯи замин 2 ҳафта аз хонаю ҳавлии худ ҷойи кори худ берун нараванд, аксари беморон сиҳат мешаванд. чанд фисад аз онҳо мемиранд. боз чанд фисад наздиконашон бемор шуда ва ҳамин тақдирот ба онҳо рух медиҳад ва баъди 2 ҳафта дар рӯи замин коронавирус боқӣ намемонад. афсӯс ки чунин кор имконнопазир аст. оғои Ҳоҷиматов аз мушоҳидаи хориҷиҳо мисол оварда чунин менависанд: хеле аз кормандони тиб бо вуҷуди истифодаи ниқобу респиратор тариқи пардаи лӯъобии чашмон сироят шудаанд, чун бо беморон аз наздик бидуни айнак сару кор доштанд. айнакҳои зидди офтобиро ҳам фаромӯш накунед. фақат бо ниқоб ба дӯкон ё ҷойи зарурии дигар рафтан кифоя нест.
کوشش کنید که به کسی روبرو نزدیک نشوید و زود به خانه برگردید. در باغ و حولیتان به ملال کار کنید. کم حرکتی مسئولیت را می کاهد، یعنی ایمونیتت را. آنهایی که شهر نشینید تیریزه ها را کشاده کم کم ورزش کنید. این بود توصیه های آقای حاجی معطوف. پس برادر و خواهر عزیزم، امروز ما باید از توصیه های طبیبان استفاده بریم. امروز روز است که ما باید آنها را گوش بکنیم. آن توصیه هایی که آقای حاجی معطوف گفتند ما باید آنها را عملی کنیم، بعد توکل به خداوند کنیم. چون در اسلام توکلی به سبب اساس ندارد. وقتی که حضرت عمر خداوند از او راضی باد خواستند که به شام درآیند، به آن کس خبر دادند که الان در شام کسلی وبا است. آن حضرت گفتند که من نمی درآیم. و وقتی که از آن حضرت پرسیدند که مگر تو از تقدیر خداوند می گریزی؟ آن حضرت گفتند از یک تقدیر گریخته به تقدیر دیگر می روم. بله برادر و خواهر عزیزم، و این چنین حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم هست که در آن زمینی که طاعون است داخل نشوید و از آن زمینی که طاعون است خارج نشوید. پس ما باید توصیه های پیامبر صلی الله علیه و سلم و طبیبان خود را عملی کنیم، به اهمیتی نکنیم، چون علاج واقعه پیش از وقوع است. پس خود را و اهل و عائله خود را حمایت کنیم. و از همه شما خواهش آن را دارم که تا می توانید نوا را به یار و دوستانتان بفرستید تا آنها هم آگاه شوند. و از خداوند دعا میکنیم که خداوند همه ما را از این بلای عصر نگاه بدارد. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.